расо соати 6 бо вақти маҳаллӣ дар саросари мамлакат маъракаи овоздиҳӣ дар интихоботи президентӣ оғоз ёфт. Дар ноҳияи Сангвор низ чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат сокинон аз субҳи барвақт бо як рӯҳияи болида ва шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба участкаҳои интихоботӣ ҳозир шуда ба номзади арзандаи хеш овоз доданд. ин лаҳзаҳо гурӯҳи эҷодии муассисаи давлатии телевизиони ҷаҳоннамо дар ҳавзаи интихоботии рақами 12 Сангвор воқеъ дар бинои қасри барҳавои фарҳанги ноҳия қарор дорад ва бевосита шоҳиди иштироки фаъоли мардум дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ мебошад. мувофиқи маълумоти комиссияи ҳавзавии интихоботи рақами 8 Сангвор дар интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 12608 нафар овоздиҳанда ба қайд гирифта шуданд ки аз ин шумора 208 нафарашонро ҷавонон ташкил медиҳанд ки онҳо бори аввал дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ иштирок менамоянд. дастури комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ташкили инфраструктури дастрас барои шахсони имконияташон маҳдуд ва таъмини ҳуқуқҳои онҳо дар раванди интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Сангвор иҷро гардида, дар ҳама участкаҳои интихоботӣ кабинаи алоҳидаи овоздиҳӣ барои чунин шахсон муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҳамчунин дар ҳама участкаҳои интихоботии ноҳия барои шахсони дорои имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ ки шумораи онҳо 188 нафарро ташкил медиҳанд, қуттиҳои сайёр ташкил карда шудааст. бо мақсади риояи чораҳои беҳдоштӣ ҷиҳати пешгирии бемориҳои сироятӣ ки вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар кардааст, дар ин ҷо тадбирҳои зарури андешида шуда, захираи зарурии маводи ҳимояи шахсӣ ва безараргардонӣ дар ҳамаи ҳавза ва 30 участкаи интихоботии ноҳияи Сангвор мавҷуд мебошад. қобили зикр аст ки дар ин ҷо низ ҷараёни интихоботро намояндагони созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, иттиҳоди давлатҳои мустақил ва бархи созмонҳои байналмилалӣ мушоҳида намуданд. насли хуштолаи миллат ҷавонон бо дарки масъулиятшиносӣ бо мақсади ба таври муташаккилона барпо намудани ин маъракаи муҳими сиёсӣ фаъолона ширкат варзидан дар он ва бо интихоби дурусти номзади арзандаву содиқ ба миллату давлат даст боло гардиданро шиори ҳамешагӣ қарор дода, мутмаин ҳастанд ки ин амали шоиста ба ояндаи дурахшони онҳо гомҳои устувор мегузорад. зеро тӯли қариб 3 солаи охир иштироки фаъоли ҷавонон бо ҳушёрию зиракӣ барои интихоби номзади арзанда дар раванди давлатдорию давлатсозӣ нақши муассир гузошта, онҳо дар ҳама самтҳои иҷтимоию иқтисодӣ, фарҳангию фароғатӣ, оммавию варзишӣ ва маънавию сиёсӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. ман Сафарова Шаноза имрӯз қарзи худро адо карда барои рушду нумӯи Тоҷикистони азиз ба тарафдории номзади арзанда овоз додам. ин навбат низ онҳо метавонанд ба парчами ватандорию ибтикорот дар роҳи расидан ба ҳадафҳои созанда дурахши тоза бахшида, баҳри ояндаи дурахшону шукуфоии ватан ки масъулияти он бар дӯши насли ҷавони мамлакат вогузор аст, пешсаф бошанд.